салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи хабарҳои варзишии Бурҳон Муслиҳиддин бо топ хабарҳои олами варзиш рӯи экранҳои шумост. оғоз мекунем. Роналд Куман сармураббии дастаи Барселона бо иллати кори номуайяни асаб ва беморхона афтод. ҳанӯз дар рӯзҳои аввали корӣ моҳи майи соли гузашта Роналд Куман ба табибон аз дарди нобаҳангоми қалб шикоят карда буд ва инак аз асабҳои худ шикоят мебарад. ин маънои онро дорад ки дар Барселона кор кардан осон нест. журналисти машҳури варзишии пойгоҳи хабарии Fox Sport Даниэл Жиронес хабар додааст ки Роналд Куман дирӯз ба беморхона рафт ва тибқи ташхиси мутахассисони ҳолландӣ аз асабҳои худ шикоят кард. шумо аллакай медонед ки овозаҳо нисбати барканории Роналд Куман дар шабакаҳои маҷозиву расонаҳои хабарӣ то имрӯз зиёд нашр мешавад ва ҳатто дар машварати ҳайати директорони бошгоҳи каталонӣ мавзӯи баргардонидани Пеп Гвардиола баррасӣ гардид ки фардо қарор аст президенти бошгоҳи Барселона Жоан Лапорта бо Гвардиола вохӯрӣ анҷом диҳад. дигар бо гумонам ягон хел МРТ ташхиси хун, рентгену узии фалону бесмадон лозим нест. Гвардиола ба Барселона меояд, Роналд Куман ба истеъфо меравад. ҳамин иллат Гвардиоларо ба беморхона бурд. ҷон ширину боз вазифа ширинтар дия. футболбозони дастаи Реал Мадрид бо собиқ сармураббии Зинедин Зидан тавассути саҳифаҳои иҷтимоии худ хайрухуш карданд. дирӯз сомонаи расмии бошгоҳи Реал Мадрид аз симати сармураббигии канор рафтани Зинедин Зидан хабар дод ва ин боис гашт ки футболбозони Реал бо фаронсавӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ хайрбод бигӯянд. аввалин шуда ҳарфҳои худро капитани даста Серхио Рамос расонид. ӯ навиштааст ки Зидан ҳамчун мураббии беҳамто ва шахсияти нотакрор аст. шумо ба ин суханҳо арзандаед ва инро исбот ҳам сохтаед. аз зиндагӣ бо аҳлу оилаи худ лаззат бубаред, иброз намудааст Серхио Рамос. Карим Бензема футболбози фаронсавӣ дигари дастаи шоҳона бо чунин суханҳо бо Зидан хайрбод гуфт. бародарам, ташаккур барои он ҳама чизеро ки дар даста ва шахсан худи ман омӯхтӣ. ман ифтихор мекунам ки бо ту бар ин инсон кор кардам ва якҷоя будем. боз хоҳем дид, навиштааст Карим Бензема. Марсело футболбози бразилии дастаи Реал ки бо Зидан ғайри ҳамкор будан, ҳамчун яке аз дӯстони наздикаш буд, навиштааст ки ташаккур ба Зидан дастон. хушбахтам ки бо шумо дар як бошгоҳ тӯли чанд сол кор кардам. барои ҳамаи ҷоизаҳои ба даст оварда табрику дар корҳои ояндаатон пешравиҳоро орзумандам. қайд кардааст Марсело. дар қатори футболбозони мазкур ҳамчун Тибо Куртуа, Дани Карвахал дигари бозигарон хайрухуш карданд. Зидан соли 2019 дуюмбора ба вазифаи сармураббигии дастаи Реал таъин гардид ва ҳамакнун ин курсиро тарк сохт. ҳоло Зидан расман дар ҳеҷ ҷое фаъолият намебарад, вале агар ба овозаву хабарҳои нашршуда бовар кунем, пас онҷо ҳадс мезананд ки Зидан ба дастаи ПСЖ меравад, чун Мауритсио аллакай роҳбарияти бошгоҳи Тоттенхем ба қавле барои баргардонидан розӣ гардид. аммо масъалаи асосӣ ин аст ки сармураббии Реал кӣ мешавад? Фабрисио Романо, журналисте ки чанд соат пеш аз истеъфои Зидан пешгӯӣ карда буд ки фаронсавӣ ба истеъфо меравад, ҳамакнун ҳамин корро дар мавриди Андреа Пирло такрор кард. журналист имрӯз тавассути саҳифаи твиттериаш хабар дод ки барои аз курсии сармураббигии дастаи Ювентус канор рафтани Андреа Пирло соатҳои ба шумор мондааст. вақте ба инсоне ки доим маълумоти дурустро медиҳад мешавад ки бовараш накард. ҳамагӣ баъди чанд соат ин маълумотро гуфтани журналист хабари Андреа Пирлоро аз курсии сармураббии барканор карданд. ба иттилои журналисти мазкур роҳбарияти бошгоҳи Туринӣ ба хулосае омад ки аз ба истилоҳ шарҳи Пирло халос шавад. ба мавзӯи ба ин курсӣ баргардонидани Массимилиано мавриди таҳлил қарор диҳад. барои баргардонидани Алегри албатта ки заминаҳо ҳаст ва мешавад ки дастаро як маротибаи дигар ба ӯ бовар намуд, чун ӯ маҳорати идоракунии дастаро исбот кард. аммо Пирлоро ба ин гумонам бо ин омори даҳшатангез гумонам ба курсии сармураббигии дастаи як қишлоқ бовар намекунанд.
гапу калочаҳои нав атрофи Криштиану Роналдо ба иттилои футболбози португалӣ ба ҳамдастаҳои худ хабар додааст ки имсол бошгоҳро тарк менамояд. гуфта мешавад ки Роналдо аллакай бо чанд футболбози ин даста рӯзи охирини дидор хайрухуш карда гуфтааст ки ин охирин рӯзҳои ӯ дар Ювентус мебошад. ин дар ҳолест ки футболбоз чанде пеш аз хушбахт буданаш дар ин даста тавассути саҳифаи Инстаграм ба мухлисонаш хабар дода буд, вале имрӯз аз рафтанаш дарак медиҳад. ба иттилои манбаи хабарӣ тасмими Роналдо дар бораи рафтанаш замоне пайдо шуд ки ҳайати директорони бошгоҳи Туринӣ мавзӯи баргардонидани Мусимилиано Алегриро баррасӣ мекунанд. хабарҳое ҳам ҳаст ки гӯё Роналдо ба Алегри он қадар муносибати хуб надорад ва шояд ин ба рафтани бозии лидерӣ асосӣ таъсири манфӣ расонад. акнун Ювентусро мебояд миёни Роналдо ва Алегри якеро интихоб кунанд, ё футболбози беҳтарин ё сармураббие ки метавонад ҷоиза биёрад. баъд як мухлиси Ювентус ҷои шарҳ навиштааст ки ҳардуяш лозим нест. шумо чӣ мегӯед? вақте ки аз хурсандӣ чӣ корҳое намекунӣ, ҳамин хелашро ҳоло дар Италия мушоҳида карданд. президенти Венетсия ба хотири баромадани дастаи Венетсия ба рақобатҳои мавсимии ояндаи серияи А аз шодӣ худро дохили дарьё ё худ саҳеҳтараш канали об партофт. ин дар ҳоле сар зад ки рақобатҳои ин мавсими серияи Б-и чемпионати Италия хотима ёфт ва дастаи Венетсия бо дастаи Читтаделу дар финали мусобиқаи мазкур бо ҳам бархурд карданд ки дастаи шаҳри Венетсия ғолиби мусобиқа гашту шомили дастаҳои ҷадвали серияи А гардид. мухлисони дастаи мазкур гурӯҳ ба кӯчаҳои шаҳр баромада табли шодӣ мезаданд ва як ширкати дохилӣ нави истиқболгириро ташкил дод ки ҳамчун рамзи шодӣ ҳама худро бояд ба об партояд. дар ин ҷамомат ё ба истилоҳ аксия ҳатто президенти Венетсия ҳамроҳ шуд ва худро дохили об партофт. ин даста 20 соли охир дар чемпионати асосӣ иштирок намекард ва ҳамагӣ дар таърихи 100-солаи фаъолияташ 14 маротиба дар дивизиони асосӣ бозӣ кардааст ки дастоварди беҳтаринаш ин мавқеи сеюми ҷадвали серияи А-ро соҳиб гаштааст ки ин ҳама соли 1941 ва 42 буд. ба ҳамин тамом хайр.